бо дастуру супоришҳои бевосита ва ташаббусу иқдомҳои башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз тавассути тайёраи ширкати Togic Air 226 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ки бинобар сабаби муваққатан баста шудани сарҳадҳо ва қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ дар Федератсияи Россия қарор доштанд ва ба ватан баргашта наметавонистанд, ба Тоҷикистон оварда шуданд. бемории COVID-19 ба шахсони тамоку истифодабарандагон чӣ гуна таъсир мерасонад? оё хавфи ин гуна шахсон зиёд аст ё баръакс онҳо камтар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд? барои шахсоне ки аз сигор истифода мебаранд мунтазам саволҳои гуногун оид ба бемории COVID-19 онҳоро ташвиш медиҳад. ҳатто баъзеи онҳо дар шабакаҳои иҷтимоии интернет фикрҳо ва андешҳои гуногунро тарғибу ташвиқ медиҳанд. бемороне ҳастанд ки дар таҳлука афтода сигаркаши онҳо зиёд мешавад ва аз назари тадқиқотҳои олимон бемороне ки аллакай онҳо тамокукаш ҳастанд вақте ки гирифтори бемории вирусии COVID-19 мешаванд, албатта онҳо ин бемориро сабук намегузаронанд ва аз бин мегузаронанд. аз сабаби оне ки бемории вирусии COVID-19 ҳам онҳо аллакай гирифтори як қатор бемориҳои роҳҳои нафас мебошанд. тавсияи мо духтурон барои шахсоне ки аз тамоку вобастагӣ доранд дар вақти ҳамин пандемия созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ мегӯяд, яъне ки дар ин вақт қатъ кардани сигаркашӣ хубтар мебошад. мувофиқи маълумоти ташкилоти тандурустии умумии ҷаҳонӣ ҳар сол дар ҷаҳон аз истифодаи сигор ва намудҳои гуногуни он зиёда аз 8 миллион нафар вафот мекунанд. ин нишондиҳанда ба он баробар аст ки 63% вафоткунандагонро дар ҷаҳон шахсони тамоку истифодабарандагон ташкил мекунанд. COVID-19 – респираторное заболевание, а курение вызывает повреждение легких. На эту тему опубликован целый ряд исследований, в результате которых было обнаружено, курение приводит к развитию более тяжелых заболеваний. Курильщики подвержены более высокому риску оказаться на аппарате ИВЛ, даже при обычном ОРВИ, или вообще умереть. олимони Калифорния аз давлатҳое ки қоидаҳои карантинро нарм ё ки аз байн бурда истоданд хоҳиш карданд ки барои тамоман аз байн бурдани карантин ва дубора ба ин беморӣ гирифтор нашудан бояд кашидани сигарро тамоман аз байн баранд. гузориши Холбибии Баҳодурзода ва Муҳаммад Набии Мирзораҳим, хабар ҷаҳоннамо. гармхонаи инноватсионии соҳибкорони ватанӣ дар мавзеи Сомғори вилояти сохти насли панҷуми технологияи ҷаҳонӣ буда аз 2 гектар иборат аст. дар як қисми гармхона бо усули гидропоникӣ ва дар як қисм бо усули органикӣ сабзавот, помидор, бодиринг, қаламфури ширин ва харбузии нави ҳандалак кишту кӯчату парвариш гардида ҳосили фаровон дорад. бино ба технология ва агротехника дар гармхона рӯёндани то 200 сентнер сабзавоту полезӣ пешбинӣ гардида чунин ҳосили меъёрӣ рӯёнида шудааст. ҳосили фаровон натиҷаи истифодаи тухмӣ, риояи технология, агротехника ва самараи заҳмати соҳибкорону мутахассисон аст. ҳосили помидору бодиринг, қаламфури ширин давоми беш аз 1 моҳ аст ки ҷамъоварӣ мешавад ва харбузии нави ҳандалак низ пухта расидааст. дар ин гармхонаи нахустини инноватсионӣ бори аввал харбузии нави ҳандалак парвариш ва ҳосили фаровону хушсифат ва ба гуфти мутахассисон маззаю таркиби хуштаъму табиӣ собит месозад ки ин таҷрибаро истифода бурда истеҳсоли чунин полезиро зиёд кардан мумкин аст. ҷамъоварии ҳосили сабзавоти гармхона аз рӯи технология марҳила ва талаботу усули хосаи худро дорад. дар гармхона дар як сол 2 маротиба сабзавот кишту парвариш карда як марҳила 5 моҳ 150-160 рӯзро дар бар мегирад. ҳосилбандии ҷамъоварии сабзавот дар як марҳила то 4 моҳ идома меёбад. таркиби помидор, бодиринг, қаламфури ширин аз витаминҳо бой, аз нигоҳи экологӣ тоза, дар намуд сифати стандартӣ доранд. барои кашондан ва давраи дарози фурӯш мутобиқ буда дар давоми муҳлати нисбатан дароз сифат, таркиб ва намуди худро хуб нигоҳ медоранд. маҳсулоти гармхона ки ҳаҷми калон аст, бозори вилояти суғ бо помидори бодиринг, қаламфури булғорӣ фаровон мешавад ва ба поин фаромадани нархи ин сабзавот таъсир мерасонад.